ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. бори дигар озиянамин оғоз як рӯзи субҳи зебояй. ма кор рафтаистам, баъдан инҷа як гули шиповника дидам, гуфтам ба навор бигирам, то ки таби шумо каме ҳам бошад болида гарда. ози ма кор рафтаистам, чӣ хеле ки медонед бозоро маҳкамам, бозор нест. ана дӯстони азиз, ози ма инҷа вай рафтаистам, бозори хӯрока рафтаистам, бозори хӯрока кор кардаистиян. авҷа ма бояд ядачи харидорӣ кунам. ози мерам бо агар шава ягон чира ба навор мегираму пешниҳоди шумо мекунам. ин инҷа зоомагазинай, мехоҳам дуромада нархҳои ягон парранда, нархҳои ягон ҳамин ҳайвонора шумода нишон диҳам. ҷа дӯстони азиз бинед, папугаю, шиголу дигар чизоай. рости гап ма бисёршон номошона намедонам. агар хато шид бахшиш. ана инҷа бинед, наидета 100 сомон буда, янами ҷуфт будиян ино 100 сомон. бовар кунедам хондаистиян, ами хонишон хушрубай форамай. маҷа овоза куштагиям записка дестам, вале анам хониши паррандаҳо да иҷа беҳад нақзанин. на иҷа капка будай 200 сомон дӯстони азиз. на иҷа бо ҳар хел иҷадам бинедар намуд папугаю дигар чизош шигол меган чӣ меган ва ё ҳамаш 50-45 амхе нарх дора як донаш. бинед чанд тая иҷада ҳар хел рангош ҳастай. ба хотире ки ами ози видео нест, барои авай ман шумо да зиқ нашавед гуфта кам ягон чи ба навор мегирам мепартом. як чизи дигар дӯстони азиз ки инамуча бинед, на инамудош калонан як донаш 100 сомона, ями калонора ане майдош боша 45 сомони 50 сомони. як чиз дигар дӯстони азиз ки ма дигар насиб боша влогои хонагӣ мекунам дар канал, то шуда шидани бозоро. на марҳамат касе да маъқулай тамошо кунанд. ана ин намуд клетка кативаиш 750 сом дай болубдагӣ. чера бинед, ана ҷа бо моҳиё, аквариум моҳиё ҳар чи ҳастай. ана ин моҳичакое ки ваянко бинед дӯстони азиз 5 сомонӣ буден. ана инош моҳиёи оддиш чӣ хеле меган. иҷа бо хамичок будай, хамичокҳо 50 сомон гуфт. рости нархи ҳами аёдам биромадай. ана бинед клеткош ҳам ҳастай 100 сомони 50 сомони. духтари ма фақат мада питомец бихаред мега, фақат мегем ози ягон хонаи калони заминӣ харидем, баъд шумо да мо питомец мехарем. амхе гуфта кӯдака фреб кадестем. неҷа шиголай бинед, бидунай амхелиай 50 сомон будай, бо 20 сомонаш ҳам доштай, вайш майдатарай. ана ин моҳиё ҳастай, ҷадаи моҳиё 50 сомон як донаш, 100 сомон 50 сомон, баъзеёш калонтаракош 100 сомон, майдатаракош 50 сомон як донаш. баъд ами аквариумора рости гап калонора напарсидамо. аквариуми майда ча дорози агар шава ба навор мегирам, агар ба навор гирифта бошам нишонтон метиҳам 50 сомона як аквариуми майда. ча касе ки мехоҳад хонада гира. ана зоомагазин ами тарафи гипроземда кушодагиан, тарафи гарадог омаданда ва яни гарадог омаданда. касое ки мисол аз ами тарафоед омада тамошо кунед бинед. бори дигар такрор мекунам ки ма барои анами болида рӯҳи шумо ам чизора ба навор гирифтаистам, нишон додастам ки то ин ки шумо дар карантин бо рӯҳи болида бошед. каме ҳам бошад амин ватана бинеду чӣ гӯям, хурсанд шавед. хушран калоно. ана бинед, ана 750 сомон будай. инами парранда ами вайшкати, клеткашкати, хоначашкати. айна иҷада бинед, иҷа я самбақачай. анами аквариума гуфтам ки 50 сомонай. я самбақачай майда чай
15 сум будай 20 сум будай нархи мисанбақача. Анаиҷа дӯстони азиз иям намедонам хамякай чияй 20 сомон будай якташ. Ине ки ман бихе хован намеҷуман. Дар дуруни клеткаяй наҷумида истодагияй. Ане 200 сомон и тухм мекадай. Ами клеткаш кати ами чиз 200 сомон папугай. Берун намеброя ки бинемша. Хоначаш хушрувак. Дабине бо ҷои вайша хушру кадагиан клеткоша савза бинед. агар ами шумода маъқул боша влогои хонагӣ нависед дӯстони азиз дар ами поёни комментария. То як муддат ман мехоҳам ки влогои хонагӣ кунам ва барои шумо пешниҳод кунам. иҷара бинед кап худаш тоқа инам хондистай капкам шигола бинед. агар ки ба шумо маъқул бошад дӯстони азиз нависед дар поёни ами комментария ки влогои хонагирам ба шумо писандай. пас ман ами кӯшиш мекунам ягон пухтупаза ягон влоги хонагия ягон чи ба навор бигирам шумода баъд анамихе пешниҳод кунам. и болош кӯза дора чӣ дора ича надидам чи доира дора ё ки ҷои вайша ба фикрам ира ҷои хобуш анами ранги чеку тавлак анам боло буда. аз ичи да нишон надодана гуфтам бо ягонам хелияки шумо да нишон тим. инҷа дӯстони азиз ма бозор даем бозори вориси сомон даин. инҷа дӯстони азиз картошка 5 сомон, пиёз 2.5 сомон. баъзе ҷода бо арзонтарай. мо фақат ами сари бозор мегирем мегардем саросимаем. сабзи 1.5 сомон буд бо арзонушам ҳастай. агар ира лимча бигирӣ бо арзона нами чизо. картошка қимат буд нав арзон шудагия ёдовар мешавам. баъд як чизи дига ки дӯстони азиз вақте ки ами чизоро ман нишон метиҳам ҳами числооша нигоҳ кунед. барое ки як видеомда ман нишон дода будам ки нархи ор 205 сум буд видеои 2 моҳ пеш. баъд як подписчик нависта ки ор дози 230 сомон чихе 205 сомон гуфтам хе савол додай ҷарраҳай. анаҷа дӯстони азиз мехоҳам анавай мактаб буд анамин дома бинед новостройка. касе агар ами дом хона гира бисёр ҷои нағзай барое ки бинед анай поликлиникай анай зард поликлиникаяй поёни ами домда поликлиникай баъд ҳозивая нишон додам мактабай наздикак бо айрайси бозорай ҳама чи амхе наздик раи мошинам поликлиникаям бозорам мактабам хулоса бисёрам ваиш нағзай ҷои ами ҷойгириш хубайда барои кӯдакам мактаб бурдан ё ин ки боғча бурдан бисёр ҷои нағз. дӯстони азиз ай бозор ма чӣ харидам? ай бозор клубника харидам 5 сомон анами як амхелиш 5 сомон. ҳозир ма хона даем ёра ҷобаҷо кунем бушӯем гудакуда битием. калон имсол клубника ҳам арзон шуд ҳам бозор да бисёрай клубники баъд чеснок гирифтем чеснок гирифтем расти гап чеснока хуҷаинам гирифт нарша аҳамият надодам чанд сум да гирифтай ина ёша ози сабзоша меканем иса мекунему баъд анаваёша тоза мекунем ҷа баъд анихай семечка гирифтем семечкаи сафеди симбо беҳад бамазая и семечка ай сиёҳшда ами сафедша бисёриҳо ҳам мехаран ҳам азаш хушрай баъд инамуд йогуртои нежне гирифтем банкагӣ наёфтем нами 1-2 магазина дидем ҷара ки набудай баъд айнами гирифтем
иҷа ду намуд чака гирифтем дӯстони азиз, чакаи Файзи Расул, баъд ҳами чакаи худмонин инҷа ду намуд чака, баъд дар пакети дигари иҷа нишоллояй нишоллои дина гирифтагимон қахшро набуд. Инаи нишоллора бо тариф